салому алейкум бародари азиз, салому алейкум ба касое ки тамошо мекунанд моро. Айни ҳол қатъи дутта чемпиони дудорак ҳастем. Иншоалло ки рӯзҳои наздик яке наҳамда бой доранд. аз ҳаматон хоҳиш мекунам бародаре ки тамошо мекунанд дар ҳақшон дуо кунанд ки худованд дар бойшон бо чемпион шаванд, бо байрақи тоҷикистона ба сари баланд бардоранд. ҳама вақт дуогӯ бошед, чи падар аст, чи модар аст, чи касе ки тамошо мекунӣ, ҳама вақт дар ҳаққи ҳамин дудари мо дуо кунанд ки то имрӯз мақсад шикаст нахӯрданд, худованд ҳеҷ вақт шикаст нахӯранд, ҳама вақт тоҷикистон дар тамоми дунё мақсад номбардорӣ кунанд, чӣ кунанд. ана Мунисиҷон ку ягон сухан ку Мунисиҷон. Ҳама Москва гирифташтем, мо Москва рафтастем, парчами Тоҷикистонро бардоштам. Абакуҷон ту чӣ мегӯӣ? Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон Ба пеш. Кули мардуми Тоҷикистон ба пеш. ҳаматонда ҳазор раҳмати калом.